Карина, садой баланд омадай кӯчаи шумо бӯи хамом хандиди вафата дили ма дар кард ишабо ёд кардам сахт алам кард агар овози ман расада гӯшат бо мехоҳаи дил кардан оғӯшат на дар он суратторамонашон беста касеро ман мехоҳам барам данестай қин буд бетунаки тоқат кам қин буд бетунаки одат кам рӯзе ки рафтӣ осмон борон зад рости айти дурӣ чӯтира ба ҷон зад девонаи туям ба гиёрон кард намонаш кой марезай ҳама ба ҷо кард бехандади ҳаёт ранги зиндонай ӯай мақар кардай ки ҷояра вонай дардам зиёд ҳечкам намефаҳмад намедонам корота ки да гуфтан ман рӯзе мешид ки медидам пешаймонита баду вақатита мекардам ҷамъа ба ишқ асир кардӣ маро пир кардӣ бори